дар як мисраи шеърӣ як шоир бисёр хуб зикр мекунад ки хайма бигзору бирав бодия тӯфонҷӯш аст, кӯҳ оташ ба ҷигар дорад агар хомӯш аст. фитна меборад сангин зидару девораш, фитна меборад сангин зидару девораш, ҳар ки ин ҷо хуфт селоб куна бедораш. хайматон дайҷа назанед. ин бодияе ки шумо омадагӣ ҳастин хайма мезанин, ё ин ҳукумате ки шумо боварӣ дорину мутмаин ҳастем, ин ӯ ҳукумат нест. ӯе ки дар расонаҳо мебинен, дар телевизорҳо мебинен, мераванд дар як кишвар, дар як минтақаи Тоҷикистон рақсу бозӣ мекунанд, гӯё хати як модари тоҷик мулоқот мекунанд, модари тоҷикистонӣ вомехӯранд, суҳбат мекунанд. дар асл ӯ чиз нест. кӯҳ оташ ба ҷигар дорад агар хомӯш аст. дар умум ё чунон барномаҳои пучу бемаъне болои мову шумо доранд. дар умум ё чунон мову шуморо ба нафрат нигоҳ мекунанд, чунон болои мову шумо зулм мекунанд, ҳеҷ чиза шумо намебинед. фитна меборад сангин зидару девораш. фитна мушкилотҳои асосӣ, гароншавии интернет, гароншавии бозорҳо, кушта шудани мардум, тиҷората аз худ кардан, муҳоҷират равон кардан, зулму ситам кардан, ҳама иш фитна астай. аз тамоми сохторҳо фитна мерезад. аз тамоми шӯъбаҳо, мақомотҳо, идораҳо фитна мерезад. фитна меборад сангин зидару девораш. ҳар ки ин ҷо хуфт селоб куна бедораш. акнун селоб бедор кард. акнун ба хонаи шумо расиданд. акнун дари шуморо кӯфтанд. ин сухана 4 сол, 5 сол, 6 сол пеш дар майдон мегуфтам барои шумо ки фитна болои хонадони шумо мерезад ва ҳар кас ки дар ин фитна дода мешавед, билохира мефаҳмед ки селоб шуморо бедор мекунад. аммо оё шумо боз ҳам мешнавед ё ки на, ӯ тасмим дар дасти худи шумо аст. мисоли оддӣ имрӯз аз дохили Тоҷикистон он нафарое ки маҳбуби дили ҳукумат будем, он нафарое ки қарз мезадем, дидем наворотона биромадем, бо хоҳиш аст, бо амр аст, бо илтимос аст, навор кардестем, гирифтем селоба. ин аввалш буд. мутмаин бошед. саршавии зулмҳои кучуке ки буд дар табақаҳо дахл дошт, шумо мегуфтем ки ӯ дар қишри дигари ҷомеа аст, мо кор надорем. аммо имрӯз дигар зулмҳо тамоми мардумда шурӯъ мегирад. мутмаин бошед. соли 2020 ҳал тақдири мову шумо аст. якҷо мешӣ, истод мешӣ, мубориза мебарӣ, ҳал мекунӣ мушкилоти худа. ва дар дигар ҳолат аз ин бадтар мешем, аз ин мазлумтар мешем, дарбадар мешем, беватан мешем, ҳазорҳои мо кушта мешаванд, мебиёянд ба хотири манфиатҳои шахсӣ миллионҳо доллар масраф мекунанд, бармегарданд, ба ҳоли яке тина месӯзад дилаш. адади мову шумо ки ба 1 миллиону 200 300 мерасад, мебиёянд ба 400,000 500,000 мегӯянд, ними мову шуморо фаромӯш мекунанд. ин чӣ маъне дорад? фаромӯш кардани мову шумо аст, чизи дигар нест. дар қиссаи мо нестанд. як раиси кишвар мебиёд дурӯғ мегӯяд, ба расмият дурӯғ пешниҳод мекунад. ин чиз бисёр дарднок аст.